салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 18 май тақдим мекунем. субҳи 18 май ба фурудгоҳи байналмилалии душанбе ҳавопаймои ширкати тоҷикер ҷасади 3 қурбонии моҷарои хунини гӯристони Хованская дар шаҳри Москавро интиқол дод. Сӯҳроб Хушакови 26 сола, Иноят Ризоеви 39 сола ва Сайн Нуриддин Собирови 42 сола дар моҷарое бо иштироки 200 нафар кушта шуданд. таҳқиқи куштори рӯзи 14 май идома дорад. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар робита бо куштори 3 шаҳрванд изҳори ҳамдардӣ кардааст. худи рӯзи чоршанбе маросими хоксупории ин 3 нафар дар шаҳри Роғун баргузор шуд. дар кӯчаҳои марказии шаҳри Қирғонтепа рӯзи 18 май ҳазорҳо донишҷӯёну мактабиён барои тарафдорӣ аз райпурсии тағйири қонуни асосии Тоҷикистон сафарбар шуданд. ба гуфтаи масъулини ин раҳпаймоӣ, кумита ва ҳам иттифоқи ҷавонони рӯ ба ҳукумати Тоҷикистон сокинони вилояти Хатлонро барои иштирок дар райпурсии қабули тағйироти конститутсионӣ даъват карданд. дар аксияи мазкур иштирокчиён аз ҳисоби донишҷӯён, корбандони ташкилоти муассисаҳои шаҳрии вилоятӣ ва инчунин ҷавонони фаъоли шаҳр ноҳияҳои Бохтар, Вахш, Сарбанд, Хӯросон, Ҷалолиддини Балхӣ, Дӯстӣ ва Ҷайҳун мебошанд. ва дар аксияи мазкур зиёда аз 12000 нафар ҷавонон ва корбандони ташкилоти муассисаҳои шаҳрии вилоятӣ ва инчунин аҳли ҷамоатчигии шаҳри Қирғонтепа иштирок намуданд. аз ин пеш чунин раҳпаймоӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳам ташкил шуд. рӯзи 22 май дар Тоҷикистон референдуми тағйиру иловаҳо ба конститутсия барпо мешавад ки синни довталаби курсии президентиро аз 35 то 30 сола поин оварда президенти амалкунандаро ба раҳбари тамоми умри Тоҷикистон табдил медиҳад. дар Тоҷик Содирот бонк ки дучори мушкили молист, тағйири мудирият сурат гирифт. бонки миллӣ як гурӯҳро барои мудирияти муваққатии ин бонк таъин карда, Мирҳаёт Ёдгоров ба ҷои Тоҷиддин Пирзода иҷрокунандаи вазифаи раиси Тоҷик Содирот бонк таъин шудааст. Пирзода аз соли 2012 раҳбарии Тоҷик Содирот бонкро ба ӯҳда дошт. Тоҷик Содирот бонк яке аз 4 бонки бузурги Тоҷикистон маҳсуб меёбад ки ҷамъи сармояҳояш ба беш аз $5 миллиард мерасад ва беш аз 20% бозори бонкии кишварро зери даст дорад. аммо пас аз таъсири манфии бӯҳрони молӣ ба иқтисоди кишвар ин бонк пардохтпазириашро аз даст дод ва дучори мушкилоти ҷиддӣ шуд. шаби сешанбе ба чоршанбе додгоҳҳои маҳаллӣ дар Қазоқистон ҳадди ақал 12 фаъоли ҷомеаи шаҳрвандиро ба муҳлати 15 рӯз ба ҳабси маъмурӣ маҳкум карданд. дар маҷмӯъ 20 нафар ба додгоҳ интиқол ёфтанд. онҳо нафароне мебошанд ки сарфи назар аз таъхири яксолаи ислоҳоти замин тасмим доштанд 21 май дар яке дар шаҳру навоҳии Қазоқистон гирди ҳамоиҳои эътирозӣ ташкил кунанд. хабарнигори бахши қазоқии радиои Озодӣ мегӯяд ки мурофиаҳои додгоҳӣ дар баъзе манотиқ то 2 шаб ҷараён гирифт. муҳокимаҳо шомгоҳ шурӯъ шуда то соатҳои дери шаб давом ёфтанд. масалан соати 2 шаб дар шаҳри Атирау фаъоли ин гурӯҳ Талъат Аён барои нодида гирифтани тақозои қонун дар бораи ташкили гирдиҳамоиҳову раҳпаймоиҳо ба 15 рӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум. шакли муфассали ин мусоҳибаи мо бо Ирҷан Қарабекро аз сайти интернетии радиои Озодӣ тамошо кунед. кишоварзони ноҳияи Фархори вилояти Хатлон аз мақомоти кишвар хостанд ки дар маҳв кардани малахи марокашӣ ба онҳо кӯмак кунанд. заминҳои киш дар ин минтақа аз чанд рӯз ба ин тараф мавриди ҳамлаи селаи малах қарор гирифтанд. кишоварзони деҳаи сурхоби ҷамоати ғалабаи ноҳияи Фархор ҳамасола дар 10 гектар замин кишти полезӣ ва гандум мекоранд. ин деҳа бо тарбузу харбузааш яке аз деҳаҳои номдор ба ҳисоб меравад ва ҳамасола минтақаи Кӯлобро бо ин нави маҳсулоти полезӣ таъмин мекунад. аммо деҳқонон мегӯянд ки имсол малахи марокашӣ ба кишти онҳо зиён овардааст ва онҳо дар танҳоӣ қудрати мубориза бо малахро надоранд. бензинаки қасид ина ҳозир духтарам худаш аппарати майда қати задем ина ки мо ина чихелӣ кунем ина то бас ҳамалот агар назанам баъйтари дастӣ ва ба чӣ мега трактор намешавад. ина 3 сол 4 сол шуд ки ин корам хали такрор ай фақат ай тарафи кӯҳҳо меоям. имсол 51000 ҳектар замин дар вилояти Хатлон ба ҳамлаи малахи марокашӣ дучор шудааст. дар Фархор беш аз 2000 гектар ки бештари он заминҳои полезӣ аст рӯ ба нестӣ оварда баъзе деҳқонон бори дуюм дар заминҳое аз малах зарар дида кишт анҷом медиҳанд.
ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, одноклассники ва твиттер пайдо кунед.